27 август боришоти шадид дар шаҳрҳои Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор ва дар ноҳияҳои Рӯдакӣ, Варзоб, Деваштич, Сангвор, Рашт ва Тоҷикобод сабаби фаромадани сел, сангрезӣ ва ярж гардида ба аҳолӣ осеби зиёд расонд. Мутаассифона, талафоти ҷонӣ низ ба қайд гирифта шуд, ки дар маҷмӯъ теъдоди фавтидагон 17 нафар мебошад. Дар робита ба ин ҳодиса Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аҳли хонавода ва бозмондагони шахсони ҳалокатшуда изҳори ҳамдардӣ намуданд. Роҳбари давлат ҳамчунин ба сарвазири мамлакат, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ, дигар сохтору мақомоти дахлдор супориш доданд, ки ба оилаҳои шахсони дар натиҷаи офати табиӣ ба ҳалокат расида кӯмак расонида, доир ба бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ тадбирҳои фаврӣ андешанд. Чуноне мо аз деҳоти Симиганҷ, Ромид ва Чиянгарони шаҳри Ваҳдат дидан кардем, аллакай дар ҷои воқеа корҳои бартарафсозӣ бо маром идома доранд. Барои расонидани ёрӣ ба оилаҳои зараргардида бо ҷалби 350 сокини деҳаҳои мазкур бо тариқи ҳашари дастаҷамъона барои тоза намудани қубурҳои обгузар, кӯча ва роҳҳои мошингузар сафарбар гардида, гирду атрофи 25 хона аз лоёба тоза карда шуданд. Ба ғайр аз муассисаҳои давлатӣ, мардуми гӯшаву канори кишвар низ ба ёрии осебдидагон омада, ҳама ҷониба онҳоро дастгирӣ менамоянд. Тибқи иттилои сокинони маҳаллӣ, офати табиӣ якбора рух дода, мардумро дар ғафлат гузоштааст. Бештар аз ҳама хонаву заминҳои наздиҳавлигӣ, роҳу пулҳо ва мошинҳои сабукрав зарари ҷиддӣ дидаанд. Аз ҷумла пули деҳаи Диамони деҳоти Симиганҷ пурра вайрон шудааст. Айни ҳол мо дар деҳаи Диамони ҷамоати деҳоти Симиганҷи шаҳри Ваҳдат қарор дорем ва тибқи гуфтаҳои сокинони шаҳр, дирӯз соати 9 бегоҳӣ сел омадааст ва дар натиҷа ана ҳамин купруке, ки миёни деҳа буд ва рафтуои сокинону рафтуои талабаони мактабро осон мекард, ва ана ҳамин роҳе, ки шумо мебинед, ҳамин купруке, ки шумо мебинед, аз байн бурд. Тибқи гуфтаи сокинон, дирӯз ситоди ҷумҳуриявӣ барои бартараф намудани офатҳои табиӣ ҳузур доштанд ва аз деҳаҳои болои ана ҳамин дара ҳолатҳои бартарафсозиро дида баромада истоданд. Тавре дар боло зикр кардем, сарвари давлат ба вазорату идораҳои дахлдор баҳри ҳарчи зудтар бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. Муовини сарвазири мамлакат Сулаймон Зиёзода ва раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ Рустам Назарзода аллакай дар маҳалҳои осеб дидаанд. Тамоми зинаҳои мақомоти давлатӣ ба бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ пардохта, дар ҷои воқеа техникаву қувваи кории зарурӣ сафарбар шуданд. Ман раиси деҳаи Симиганҷ, ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Симиганҷ, Собиру Фирдавс. Шаби 27 ба 28, тахминан соати 10:30 шаб, ногаҳон сел омад ва дар натиҷа ҳашт купруки маҳалларо, ки купрукҳои мошингузар буданд, пурра хароб гардонид. Дута мағозаи соҳибкороро пурра хароб гардонид ва автомобилҳои шаҳрвандора, се автомобила пурра нест гардонид. Мо миннатдоргии худро ба ҳукумати ҷумҳурӣ, ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдоргии худро баён мекунем, ки мана ситоди ҷумҳуриявӣ омаданд, аз ҳолатҳои фавқулода, ҳукумати ноҳия чор маротиба шуд, ки мебинанд, аз ҳоли мо пурсон мешаванд. Мана техникҳои ҳозиразамон равон кардам барои бартараф кардани ҳолатҳои фавқулода, бартараф кунӣ. Мо миннатдоргии худмонро баён мекунем. Ҳамчунин бар асари боришоти шадид роҳи байни Душанбеву Хуҷанд зарари ҷиддӣ дид. Ҳавои номусоид боиси обхезии ярч ва сангрезаҳо гардид. Харобкорӣ асосан дар минтақаи Варзоб ба қайд гирифта шуд. Ҳаракати нақлиёт дар шоҳроҳ 27 август муваққатан қатъ гардид. Дар натиҷаи меҳнати пурсамари хадамоти марбута қитъаҳои осебдида тоза ва ҳаракати нақлиёт барқарор шуд. Аз манбаъҳои гуногуни иттилоотӣ маълум мегардад, ки дар дигар гӯшаҳои кишвар низ дар натиҷаи аз соҳилҳои дарёҳо баромадани об ҳаракати нақлиёт мушкил шудааст. Тибқи маълумоти охири Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ, дирӯз дар ноҳияҳои Фархор, Ёвон, Хуросон ва Нуробод низ омадани сел ба қайд гирифта шуд. Дар тамоми қитъаҳо фаъолияти пурсамари хадамоти коммуналӣ ба назар мерасад. Дар натиҷа то рӯзи 29 август аксари қитъаҳо аз лою гил тоза карда шуда, равои мошинҳо ва пиёдагардон таъмин гаштааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо истинод ба маълумоти Агентии ҳавошиносии кишвар хабар медиҳад, ки хатари омадани селҳо дар ноҳияҳои кӯҳиву наздикӯҳии мамлакат ба истиснои вилояти Хатлон ва шарқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон боқӣ мемонад. Кумита аз сокинони кишвар бо эҳтиром хоҳиш мекунад, ки дар ин рӯзҳо хеле эҳтиёткор бошанд. Барои пешгирӣ аз ҳар гуна хатарҳои эҳтимолӣ сокинон бояд сари вақт ҷуву каналҳо ва селроҳаҳои атрофи маҳалли худро аз ҳар гуна партобҳо тоза кунанд.